занг зада гуфтанд ки мо ҳамин хел дом мепӯшидагию маълима ҳамон ба аз шумо як мепурсидагӣ. ман як ду се дафъа гуфтам не, ман розӣ нестам. идея аз истиқоматкунандагон ва моликони бархе аз мағозаҳои бинои 7 кӯчаи Исмоили Сомонии шаҳри Хуҷандро хабари тахриб кардани он нороҳат кардааст. бошандагонаш мегӯянд ки ин бино қадимӣ аст, вале дар даврони шӯравӣ хеле мустаҳкам сохта шудааст. бинобар ин онҳо мехоҳанд ки макони зисташон ҳамчун мероси фарҳангӣ нигаҳ дошта шавад. зебунисо Азимова ҳамроҳи оилааш дар ин бино 5 хона дорад ва тақрибан 40 сол боз зиндагӣ мекунад. дурӯғгӯӣ угрожает, хоната алов садлетим ва чироқи обата мекушим, мурда мехезӣ. ҳичи нотариальный заверенностиашон нест. ҳеч хел печат қоғозои бекорӣ ода нишон метиҳанд, вай ҳамаш гӯед хира ҳичи хонда намешад, дурӯғончак. чива бовар кунем намедонем. лекин мо намехоҳем анҷа хестан, мо намехоҳем хестан, тамоман намехоҳем. мехоҳем ки исторически дом шавад. мо мехоҳем ҷаноби олӣ моро дастгирӣ кунанд. дар ин бино ҳудуди 30 оила хона ва ё мағозаву маркази хизматрасонӣ доранд. замира қосимова ҳам дар ошонаи аввали бино мағоза дорад. ӯ 14 сол боз дар ин ҷо кор мекунад ва пешниҳоди бинокоронро қабул надорад. На самом деле я хочу, чтобы этот дом остался как историческое место. ман ба ҳар ҳол мехоҳам ки ин бино вайрон нашавад, чунки ин бино мисли дили Хуҷанд аст ва бисёре аз сокинон ҳамсину соли он ҳастанд. дар зери он роҳи зеризаминӣ паноҳ ёфтан аз ҳолатҳои хатарнок аст. дарозии роҳи пинҳон шудан аз хатар тақрибан 2-5 километрро ташкил медиҳад. бинои мо хеле таърихӣ аст ва барои зиндагӣ кардан хеле мувофиқ мебошад. барои ҳамин мо мехоҳем ки бино истад. Поэтому мы бы хотели, чтобы, конечно, остался дом. ин зиддияти бархе аз сокинону моликони мағозаҳои бино дар ҳолест ки тибқи созиши кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва нақшаи умумии Хуҷанд, ширкати сохтмонии Қудрат 2010 парвонаи аз навсозии биноро гирифтааст. масъулони ширкат мегӯянд ки ду бинои кӯчаи Исмоили Сомонии шаҳри Хуҷанд аз солҳои 50-уми асри гузашта монда ҳоло фарсуда гардиданд. бинобар ин мехоҳанд бинои замонавӣ созанд. ин то 25 ошона мешавад. ин яке аз нодиртарин ки аслаш дар ҳамин гуфтам мумкин ҷумҳуриямон ё осиёи марказиам гуфтам мумкин нест ин хел проектҳо, ин хел лоиҳаҳо нестанд. ин ҳамин хел як нодир аст. барои ҳамин ҳозир дар марҳилаи кор бо мардум сокинон ва соҳибмулкон рафта шудааст ки ягон хел таҳдид нест, ягон хел зӯроварӣ нест. ин ҳамаш дар чорчӯби қонун аст. он чизои талаботое ки қонун аст, қонуни кодекси замин аст, кодекси маданӣ ҳозир ки ба ҷои кодекси гражданӣ биромадааст. ин ҳамаш риоя карда мешавад. ин баҳс то ба додгоҳи шаҳри Хуҷанд низ рафтааст ва тибқи хулосаи он ҳуҷҷатҳои ширкати сохтмонӣ дуруст арзёбӣ гардидааст. дар ҳамин ҳол чандин мақоми назоратӣ ва ҳуқуқӣ дар ҷавоби муроҷиати сокинон навиштааст ки то лаҳзаи кӯчидани бошандагону соҳибони мағоза кори сохтмон шурӯъ намешавад. вале пайдо шудани чанд оҳанпора барои панҷарапӯш кардани атрофи бино ва холӣ шудани баъзе аз хонаҳо бошандагонро ба ташвиш андохтааст. мо инҷо гӯед соҳибмулк мағоза дорем. манба маъқул нашудагиш ҳоли мо ягон хел созиш кардагиҳомон ягон ҳамин забор кадосиям ҳамин чиз ман маъқул нест, чунки мо гӯед ҳамин ҷава 25 сол боз кор мекунем. мо кади ҳама созиш мекунад, ҳама кади общий язык меёвем. мо маъқул не ки ҳамин рӯз фаҳмидам ки ҳамин ҷава аллака чизошоно оварда мондиянд, забор мекардиянд. ҳамин чиз маъқул не. мои кору мо ҳай, мои оилаи 5 оилаи мо масалан ки коргаро мо 5 оила. Манамин квартири ма дуюм ошёна. Манин поина шайку бенид. Манин ҷи мана инҳо рафтан инҷа парих махлиски буд. Манин ҷи валангол када мондиянд. ман якта худам зиндагонӣ мекунам, фарзандома кун шавар ба додагӣ. ман метарсам ростига ба ногу амин оина ягон балконам ба наброд гуфта, ман метарсам. дар ҳамин ҳол бархе аз бошандагон розиянд ки бо пешниҳоди ширкат хонаҳояшонро холӣ кунанд, аммо бояд ваъдаҳои боварбахш бидиҳанд. масъулони ширкат мегӯянд ки бо сокинону моликони мағозаҳои бинои сеюми ҳамин маҳалла шартномаи дутарафа баста ва тахриби онро шурӯъ мекунанд. талаби даъвогарони бинои ҳафтумро низ дар доираи уҳдадориҳои худ амалӣ хоҳанд кард. ҳамин тог шуданаша вай кунанд чтобы тог шуданаша ҳамун через нотариус доверенность кунам мо ва ҳай сони ҳафтча инҷа вай шавад агар шод бимонанд вайша маблағша
сони ҳар чанд шавад аз ига ҳаминҷа дом мегирем ди хона мегирем аз ига гуфтан ки 2 сола аренда платата метим ҳаминҷа меби ҳозир квадратат 50 бошад 70 квадрат када метим тува пад ключ када метим гуфта ман ба ҳамин баҳои мондану акун инҳо гуфтан 2 сол ба буд мешад инҷа гуфтану вай худо медонад ки фардо се мешад ҷамъияти мо ба уҳда мегирад ки аз рӯзе ки хона супурда мешавад барои бартарафкунӣ алоҳида санад сохта мешавад аз ҳамон рӯз санад ҳисоб мешавад рӯзи сохтмони оғозаш сар мешавад ва то ба охир расидани ба истифода дода шудани ҳамин бино мо бояд ба ҳамин сокинон ҷуброн дем иҷорапулишон дем агар соҳиби манзил бошад барои вай 2 хонагӣ дошта бошад 3000 сомон агар 3 хонагӣ 4 хонагӣ дошта бошад то 4000 сомонӣ мо пул месупорем. نام شرکت ساختمانی قدرت 2010 زمان سری زبانها شد که طرح عملی نشده شهرک چینی را به ذمه گرفته و در جایش بینای 16 آشانه برافراخت. ساکنانی که در زمین آن حولی داشتند طول چند سال به دیگر خانه ها اجاره نشین شدند و حکومت برایشان خانه های نو تقدیم کرد. با افزایش ساختمان بیناهای بلندآشانه در شهر و نواحی تاجیکستان بحث اطراف آنها نیز بیشتر می شود. یک سبب اساسی ناراضگی اهالی آن است که چنین ساختمان‌ها را مقامات در بین محله‌های تنگ و مشکل گذر اجازت می‌دهند. زیرا در آنجا نصب آب و برق و قبورهای تشناب آسان است و خریدار بیشتر دارد. مقامات پیوسته می‌گویند که این قرارها در اساس نقشه عمومی گرفته می‌شود. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر خوجند.